салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Tojikon TV. Ба фикрам ба ҳама бозии машҳури бо номи Need for Speed ё ин ки филми машҳури бо номи Форсаж маълум аст, ки дар он ҷо бо мошин корҳои аҷиб мекунанд ва дар ҳаёт бошад на ба ҳама одамон муяссар мегардад ки бо мошин корҳои аҷиб кунанд, лекин дар асл ҳаст одамоне ки маҳорати хуби мошинсаворӣ доранд, ки ҳамаро дар ҳайрат хоҳанд гузошт. ва видеои имрӯзаи мо бошад низ дар бораи ронандаҳои машҳуре мебошанд, ки бо маҳорати хуби мошинсавории худ ҳамаро ба ҳайрат гузоштанд. нишон хоҳем дод. пеш аз видеоро сар кардан аз ҳар яки шумо дӯстон хоҳиш менамоям, ки видеоро то охираш тамошо кунед ва ба канал обуна шавед, зеро ки ин ба мо мотиватсияи калон хоҳад дод. обуна шудед? пас рафтем. парковка бо мошини калон. ба ҳамагон маълум аст, ки агар ҳаҷми мошин чӣ қадаре ки калон бошад, ҳамон қадар рондан ё ин ки идораи он душвор мешавад. аммо ин ронанда ба ин душворӣ нигоҳ накарда, бо грузовики калони худ рондан яктараф истад, ба осонӣ ва бо як маҳорати болои худ мошинро парковка мекунад. дар айни замон ҳаст технологияҳое ки ба қафои мошин насб карда мешавад ва ба ронандаҳо кӯмаки калон ба осонӣ парковка карданро медиҳад. лекин гап дар сари он намеравад. худатон бинед, ки ин шахс мошинро чӣ тавр идора мекунад ва фикру ақидаи худатонро албатта дар комментария нависед. баромадани лесенсия бо мошин. албатта ҳаст одамоне ки бо мошинҳои худ баландиҳои муайянеро мебароянд. аммо ин шаҳрванди хитоӣ бо номи Хо Пин-тун, ки дар яке аз озмунҳо иштирок кард, ҳамаро ба ҳайрат гузошт ва маҳорати ин шахс дар он мебошад, ки мошин масофаи муайянеро тай карда ва ба 99 гардиши пайи ҳам рӯбарӯ мегардад ва дар охир ба макони лозима меояд, ки бояд баландиеро барояд, ки иборат аз 999 лесенсия мебошад. ва ин ронанда истифода аз мошини машҳури компанияи Range Rover ин баландиро бо муваффақият мебарояд. баландии он макон 45 градусро ташкил медиҳад, ки ихтирокори ин мошин боварии комил надошт, ки дар ҳақиқатан баромада метавонад. лекин Пин-тун бо маҳорати волои худ он ҷоро баромад. дрифт додан бо пой. дар ин навор на танҳо додани дрифт бо пой, балки боварӣ ба худ доштани як шахсе мебошад, ки дар ҳодисаи вазнини ҳардуи дасти худро аз даст додааст ва ба ин нигоҳ накарда мошинсавориро бас намекунад. ва худатон бинед, ки аз ӯҳдаи мошин ин шахс чӣ тавр ба хубӣ мебарояд. аҷиб аст, ҳамин хел не? фикрҳоятонро албатта дар коммент нависед. рондани мошин бо ақиб. ягон бор худатонро тасаввур кардаед, ки аз ҷои кор ба хона бо мошин фақат бо задни худ равед? душвор ва номумкин аст, ҳамин хел не? лекин ин шаҳрванди ҳиндустонӣ, ки тӯли 12 сол аст мошинро фақат бо задни худ рафтан истифода мебарад. сабаби фақат бо задни худ рафтани ин ронанда дар он аст, ки ба гуфти худи ронанда вақте ки дар вақти кор мошинаш вайрон мешавад, мошин фақат бо ақиб рафта метавонад ва то хона рафтанаш фақат задни худро истифода мебарад, ки аз ҳамон лаҳза сар карда ин шахс мошинро фақат бо ақиб рондан истифода мебарад ва масофаи тай кардаи ин шахс дар якҷоягӣ ба 65 000 километр мерасад. аҷиб аст, ҳамин хел не? дӯстон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ба канал обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои оянда ақиб намонед ва фикрҳои худатонро дар коммент нависед, ки чӣ фикру ақида доред нисбати ин хел видеоҳо ва ҳатман лайкро фаромӯш накунед.